ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. мо бошад наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. менеҷери Шавқат Раҳмонов Саяд Абдураҳмонов гуфт ки Шавқат кай ба октагон бармегардад. аз аввал нақша буд ки Шавқат бо Ҷек Дела Маддалена меҷангад ва ин муҳорибаи довталабӣ мешавад, аммо Дела Маддалена осеб гирифт ва вазъият каме нофаҳмо шуд. рӯзи 27 июл муҳорибаи унвонӣ байни Леон Эдвардс ва Билол Мухаммад баргузор мегардад ва баъди ин муҳориба бисёри чизҳо аниқ мешаванд. то ҳамон рӯз ягон кор кардан маъно надорад. аз рӯи малакаҳо ва рӯҳонӣ Шавқат ҳамаи чизро дорад то ин ки соҳиби ин камарбанд шавад ва ба ин ҳадаф мо бояд ки расем, гуфтааст Саяд. хотиррасон мекунем ки Шавқат Раҳмонов охирон муҳорибаи худро моҳи декабри соли 2023 зидди Стивен Томпсон гузаронида дар дуюм раунд бо тариқи сабмишн пирӯз шуда буд. айни замон Шавқат Раҳмонов рекорди бебоғ 18-0 дорад, ки 8 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ ва 10 ғалабаи дигар бо тариқи сабмишн дорад. яъне Шавқат Раҳмонов 100% финишер аст. чемпиони вазни нимёна UFC Леон Эдвардс дар муҳорибааш зидди Билол Мухаммад прогнози худро дод. ман ғалаба ба даст меорам. ман ҳис карда истодам ки ӯро дар сеюм раунд шикаст медиҳам. ман сидқан боварӣ дорам ки дар ҳамаи малакаҳо аз ӯ дида зӯртарам. ман аллакай имконият доштам ки бо ӯ каме кор кунам ва ин чиз ба ман боварии иловагӣ мебахшад. ман кори ӯро дар клинч, зарбазанӣ ва гӯштини ӯро ҳис кардам ва ҳозир ман бесаброна дуюм муҳорибаамонро интизорам, гуфтааст Эдвардс. хотиррасон мекунем ки Леон Эдвардс ва Билол Мухаммад аллакай як маротиба ҷангида буданд, лекин ҳамон муҳориба бенатиҷа ба анҷом расид, чунки Леон бо ангушт ба чашми Мухаммад зад ва муҳорибаро манъ карда бенатиҷа эълон карданд ва акнун онҳо рӯзи 28 июл дар турнири UFC 304 реванш барои камарбанд мегузаронанд. шаби гузашта рақиби Лоик Раджабов Трей Огден гуфт ки аз муҳориба зидди Лоиқ чӣ интизор аст. ӯ дар UFC муҳорибаҳои конкурентӣ нишон медиҳад ва ӯ дар ҳар як муҳорибаи худ бо проблемаҳо рӯбарӯ мешавад. аён аст ки ӯ зарбаи хатарнок дорад, ҷисман хуб ва бақувват аст, аммо малакаҳои ӯ тоза нестанд. бокси ӯ, ҳаракатҳои ӯ ва гӯштини ӯ текдаунҳои хуб дорад, аммо ин текдаунҳо ба ӯ ҳеҷ чиз намедиҳанд, чунки ӯ рақибро дар замин идора карда наметавонад ки онҳоро дар он ҷо фавран шикаст диҳад. ва проблемаи калони чунин варзигарон дар он аст ки онҳо хаста мешаванд ва дар чунин ҳолат туро танҳо малакаҳоят наҷот дода метавонад, лекин малакаҳои ӯ суст аст. барои ҳамин фикр мекунем ки якум раунди муҳорибаи мо хеле бошиддат мешавад. ана баъди якум раунд ман муҳорибаро ба дасти худ мегирам, гуфтааст Огден. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Трей Огден зидди Лоик Раджабов аллакай шаби 20 ба 21 июл дар турнири UFC Fight Night баргузор мегардад. дӯстон, шумо оиди ин суханҳои Огден чӣ фикр доред? метавонед фикрҳои худро дар комментария нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.